ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз аъзоини гурӯҳи ангур ва буғ. имрӯз 15 феврали соли 2023 мебошад ва ман ба шумо нишон медиҳам чӣ хел дарахти хурморо мо бояд, ман шахсан чӣ хел фармировка диҳам, ба шакл дарорам. ҳамин хурмое ки мебинед дар наздатон, дарахте ки мебинед, хурморо соли гузашта ман шинондам. мана ҳамин қадар чӯб буд, мана ҳамин то ана ҳаминҷа аз замин чӯб буд ва айни ҳол мебинед ки чӣ қадар калон дар розароз навда кардааст ва мо бояд ҳамин аз хурдааш муддати 3-4 сол фармировка диҳем, баъд нағз мешавад, мин баъдаш нағз мешавад. ҳамин кӯдакам аз ёвони аз кӯдакиаш калон кардан дар кор, феълашро ина мо аз кӯдакиаш мекунем. яъне ки чӣ кор мекунем? ҳаминро мо бо обрезка мекунем. ани навдаҳои поёнро, қисми поёнро мо бурида мепартоем 1, 2, 3 инро мепартоем ва анин 4ташро бошад 1, 2, 3, 4 анин 4таро кӯтоҳ мекунем. савол ба меомад ки чӣ қадар кӯтоҳ мекунем? кӯтоҳ нимашро бурида мепартоем ҳозир мо ва бо кадом мақсад? бо мақсади он ки соли оянда навда кунаду бо мо навдаашро ба тарафи берун равон кунем. берун. албатта мо ҳозир инро мебурем. бинед, мо мана ҳамин буғум берунро нигоҳ дорад. ана ҳамин буғума, мана аз болои ҳамин буғум мо мебурем ки навда тарафи берун бирояд. навдаҳое ки аз дарун мебароянд, тарафи дарунро нигоҳ мекунанд, мо моҳи май зелёни обрезка мегӯянд, канда мепартоем ки дарун нараванд навдаҳо, берун раванд. инашро мебинем дар ҳамон баробари ҳавай, мана инаш берун омада истодааст. инро мо аз инҷо мебурем. ана боз инашро меравем. инаш ана инаш берун биромадагӣ, инаш берун биромадагӣ аз ҳамин ҷо мебурем. бисёр қулай аст. инашро бошад нигоҳ мекунем. ана ин берун биромадагӣ аз болои ҳамин мебурем. ана мо қисми поёнашро мо дар кор нест, дар қисми поёнаш навда накунад, қисми поёнашро бурида ҳамашро мепартоем. анинҷа якта соли гузаштагӣ хушк шудааст, болашро мебурем. ин худаш бо тамом сиҳат мешавад. ана ин хурморо мо буридем, кӯтоҳ кардем. буғумҳоро фақат тарафи берун мондем, ин тараф ва ба ёдатон мерасонам, бо моҳи май ҳам навор гирифта нишон медиҳам. аз дарун ани навдаҳо ки буромадан дароз шудан, инҳоро меканем, мепартоем ва навдаи берун ва ин тараф навда метиҳем ки ҳамин паҳн шаваду мобайнаш офтоб дароз шавад, то ин ки хурмои шумо босифат шаваду бомазза шавад. ани хел ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. дарахти ҷавонро буридан бисёр осон аст. аз ҷавонияш бурида шумо фармировка диҳед. дар паноҳи худо бошед.